фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Бобозода мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Бобозода Шавкат бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи вазири саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод намудани Ҳакимзода мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳакимзода Низом Ҳоҷӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Роғун озод намудани Билол мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Билол Иброҳим бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси шаҳри Роғун озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи айнии вилояти Суғд озод намудани Раҳматуллозода мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҳматуллозода Неъматуллоҳ бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи айнии вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд озод намудани Ҷуразода мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷуразода Рустами Боймурод бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судяи суди вилояти Хатнон озод намудани Раҳимзода мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҳимзода давлатманд бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан аз вазифаи судяи суди вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатнон озод намудани Саидзода мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Саидзода Бахтиёр Шамсуддин бинобар содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро паст мезанад аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатнон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини вазири саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Рӯзизода ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Рӯзизода Акрам Ҳамроқул бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини вазири саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини вазири саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Гардуллозода ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Гардуллозода Саъдулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини вазири саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи аз вазифаи сардори саидораи геологияи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Файзуллозода ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Файзуллозода Заробиддин Қудрат бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи сардори саидораи геологияи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини якуми сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Бахдавлатов. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Бахдавлатов Раҳмонбек Давлатбекович бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини якуми сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Абдуллоева. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Абдуллоева Марҳабо Музаффаровна бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Маҳмадалиев. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Маҳмадалиев Абдусалом Ғуломович бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Худобахш. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Худобахш Шарифа Орусбек бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи аз вазифаи директори институти геология, сохтмони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмологияи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ой Муҳаммадзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ой Муҳаммадзода Илҳомҷон Султон бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи директори институти геология, сохтмони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмологияи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Маҷиди Юсуф Хайрулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи сардори сиёсати банақшагирии стратегӣ ва ислоҳоти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Файзуллозода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Файзуллозода Зарробиддин Қудрат вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе таъин намудани Билол. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Билол Иброҳим иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Роғун таъин намудани Сулаймонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Сулаймонзода Музаффар иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Роғун таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи раиси ноҳияи айнии вилояти Суғ таъин намудани Муродзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Муродзода Муқим Қайюм раиси ноҳияи айнии вилояти Суғ таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019.
тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи деваштичи вилояти суғд таъин намудани Зиёзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Зиёзода Сулаймон Ризоӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи деваштичи вилояти суғд таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 январи соли 2019. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи муовини вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Маҷидӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Маҷидӣ Юсуф Хайрулло муовини вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи муовини вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Рустамӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Рустамӣ Содиқҷон Абдукаримзода муовини вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи муовини вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Солеҳзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Солеҳзода Умед Абдулло муовини вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи муовини вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Худобахш. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Худобахш Шарифа Урусбек муовини вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи директори агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Бобозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Бобозода Шавкат директори агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Султон. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Султон Бахтиёр муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи директори Институти геология, сохтмони ба заминҷӯбӣ тобовар ва сейсмология Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Аминзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Аминзода Пулод директори Институти геология, сохтмони ба заминҷӯбӣ тобовар ва сейсмология Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ой Муҳаммадзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ой Муҳаммадзода Илҳомҷон Султон сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи муовини якуми сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Холзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Холзода Исомуддин Гул муовини якуми сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Иброҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Иброҳимзода Сарвар Қаноат муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 январи соли 2019 дар бораи муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ализода.
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад ализода али маҳмудӣ ғаффор муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии